салом ба дӯстдорони канали Самимона ТВ. ҳамаи шуморо ба ин бахши канал хушомадед мегӯем. маълумоти ҷолибе ки айни ҳол барои шумо пешниҳод мекунем дар бораи пешхизматии маймунҳо аст. воқеан ҳам шунидани ин факт барои аксарият шояд ҷолиб бошад. агар ҷолиб бошад, пас ба ин навори мо лайк монда ба канали мо подписатсия кунед. тарабхонаи Таверн Каябукия дар ҷопон хеле машҳур аст. дар ин тарабхона маймунҳо Фукучан ва Ятчан дар хизмати меҳмононанд. ба кор гирифтани маймунҳо аз гӯшаи хаёли сарвари тарабхона Каору Осука ҳам намегузашт. вале бори ғайричашмдош Ятчан ки бо соҳибаш ба тарабхона омада буд, ба мизоҷи хизмат расонду писандаш афтод ва бо ҳамин соҳиби кор шуд. зикр бояд кард ки маймунҳо миёни меҳмонон, махсусан сарвари он, маҳбубияти хоса доранд ва Каору Осука ба онҳо муҳаббати беандоза дошта, ҳамчун аъзои оилаашон муносибат мекунанд. маймунҳо аз рӯи қонун рӯзи 2 соат кор мекунанд. маҳз дар ин муддат мизоҷони бештар ба тарабхона меоянд.